пули калон ба меҳнати бисёр даромад намебиёяд. пули калон ба қарорҳои ба сифат даромад мебиёяд. То есть як қарори зур меброрӣ, ҳамун қарорро агар амал кунӣ, суми калон мебиёяд. То есть вақте ки ту таксӣ кор мекунӣ, вақте ки ту дар Америка соатакӣ кор мекунӣ, анавуҷа чанд соате ки зиёд кор кардӣ, ҳам сум зиёд кор мекунӣ. Лекин дар тиҷорат айрӯи соат даромад намекунӣ, айрӯи қарор даромад мекунӣ. То есть ба фикри шумо маъинае ки монда шудагае, бефара шудагае, хаста шудагае ягон қарори соз бироварда метавонад ё не? Умуман ман аввал фикр мекардам ки ман 30 рӯз 16 соатӣ бояд кор кунам. Баъд фаҳмидам ки ман лучше 29 рӯз дам бигирам, баъд 30 рӯз 5 қарори зур бирорам ки полни чӣ хели қарор? Қаророе ки бозиро иваз мекунад. Так. Мақсад алӣ шид, қарор алӣ шид, фоидааш бисёртар мерасад, чем шумо 24 соат кор кунед. Барои ҳамин и бачаҳое ки результат кардагиянд, ино ай 7 рӯза 5 рӯза гузаштагиянд, даромадшон 3-4 баробар хистагист.